мавсими 2022-2023 беҳтарин ситораҳоро ба ҷаҳониён нишон дод, ки баъзеашонро касе намедонист. имрӯз ба он футболбозоне менигарем, ки дурахши зебое дар ин мавсим доштанд. мо аз қаҳрамони серияи А Хвича Кварацхелия оғоз мекунем. ҳамлагари 21 сола аз Динамо Батумии Гурҷистон ба Наполи оғози мавсим гузариш кард, ки арзиши 12 миллион евро дошт. вақте ки Наполи ӯро харид, бовар надоштанд, ки дар аввалин мавсим бозингари калидӣ мешавад. вале ҳамлагар бисёр ҳам ба бозӣ мутобиқ гашту бо Виктор Осимхен якдигарфаҳмии хуб дошт. ҳардуи онҳо якҷо ба Наполи кӯмак карданд, ки баъди Марадона дар соли 1990 Наполи дубора скудетторо соҳиб шавад. ана баъзеҳо ӯро Кварадона низ меноманд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед, ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз дастаи Арсенал нафаре ки аз худ ном баровардааст, ин Вилиан Салиба мебошад. Салиба бори аввал дар 19-солагӣ соли 2019 бо Арсенал шартнома баста буд, вале дарҳол ба иҷора равон карда шуд. аввалан ба Сент-Этьен, баъдан ба Ницца ва баъд бошад ба Марсел. дар оғози мавсими ҷорӣ ӯро ба даста даъват карданд ва дар бозии нахуст муқобили Кристал Пелас ба майдон баромад. ба ӯ фишор бисёр буд, вале Вилиан нишон дод, ки барои боқӣ мондан инҷо аст. аз ҳамон вақт Салиба худро ба беҳтаринҳои хатти ҳимояи Премер-лига дохил кард. оиди ҳимоятгарон ки гуфтем, бояд Ким Мин Ҷоро ҳам қайд кунем. бозингари 26-солаи кореягӣ аз Фенербахче ба Наполи тобистони соли гузашта пайваст шуда буд. ӯ аслан Калиду Кулибалие, ки ба Челси рафтро иваз кард. бо 18 миллион евро албатта ки ивазкунии беҳтарин дар даста шуд. ҳунарашро дида дар дуюм моҳи баромадаш ӯро унвони беҳтарин бозингарро доданд. вале новобаста аз таъсирбахш буданам Ким Мин Ҷо ягона ситораи футболӣ аз Осиё дар ин мавсим нест, чунки Каоро Митома ном футболбозе ҳам вуҷуд дорад. ҳамлагари ҷопонӣ бори аввал соли 2021 бо Брайтон шартнома басту дарҳол ба Унион SG иҷора рафт. ба Брайтон тобистони қаблӣ баргашт, вале корҳояш дарҳол хуб нашуданд. бо мурури вақт ва тағйироти кадрӣ дар даста ӯ худро озодтар эҳсос мекард. сармураббии даста ба Митома боварӣ дошту вақти зиёди бозӣ барояш медод. ӯ исбот кард, ки ҳамлагари хатарноке аст. ҳамин буд, ки бо кӯмаки Митома Брайтон ба полуфинали ҷоми Англия роҳ ёфта буд ва роҳхати Лигаи Чемпионҳоро ҳам ба даст оварда истоданд. Митома ҳамчунин рекорди голзании футболбозони ҷопониро дар Премер-лига шикаст. ин бача бо паси фаромӯшнашавандааш Германияро шикаст дода буд ва Ҷопонро дар гурӯҳе, ки якҷо бо қаҳрамонҳои ҷаҳон буд, ба ҷои аввал баровард. ҷоми ҷаҳон ки гуфтем, бояд қайд кунем, ки футболбозони зиёде дар ин мусобиқа баромади хуб кардаанд. масалан Энцо Фернандес. Бенфика ӯро аз Ривер Плейт хариду ба Аврупо овард ва ин бача дарҳол лаҷоми бозиро ба даст гирифт. ӯ ҳатто муқобили капитани мунтахабашон Лионел Месси дар Лигаи Чемпионҳо баромади олӣ нишон дода буд. дар ҷоми ҷаҳон бошад, таланти ӯро ҳама ҷаҳониён диданд. маҳз кӯмаки назарраси ӯ буд, ки Аргентина баъди 10 солаҳо боз қаҳрамони ҷаҳон гардад. Челси ӯро гаронарзиштарин бозингари дастаҳои англисӣ кард. новобаста аз вақти ками бозӣ ӯ то ҳол бозии зебо нишон медиҳад. ӯ ягона нафаре дар ҳайати мунтахаби Аргентина набуд, ки дурахшиш карда бошад. ба ҳамин хотир диққат ба ӯ камтар равона гашт. ана дар ҷоми ҷаҳон бошад, ҳама ба ӯ назар афканданд. Алварес баъдан бошад ҳамлагари асосии дастааш шуд. дар маҷмӯъ танҳо Мбаппе ва Неймар аз ӯ бештар голҳоро заданд. дар ҷоми ҷаҳон боз нафаре ҳам буд, ки Алваресро шикаст дода метавонад. номи ин футболбоз Коло Муани мебошад. нокомии мунтахаби Фаронса албатта манфӣ таъсир расонид. Алварес ҳатто метавонист дар ҷоми ҷаҳон иштирок накунад. ӯ ҷароҳати ҷиддие бардошта буд, вале дар рақобатҳои зарурӣ махсусан муқобили Марокко дар ниманиҳоӣ Муани 44 сония баъди ба майдон баромадан гол ба самар расонида буд. сармураббӣ дуруст карду ба Муани вақт дод, ки аз дақиқаҳои аввалини бозии финалӣ навор ҷамъ орад. дар голҳои задаи Фаронса ӯ нақши калидии худро дорад. Фаронса аз зарбаҳои 11 метра истифода набурд ва Мбаппе ва Коло ягона фаронсавиҳое буданд, ки зарбаҳояшон дақиқ аст.
хуб дӯстон, ба назари шумо боз киҳо бояд дар ин рӯйхати мо шомил бошанд? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.